Assalomu alaykum. Aeroport nomidagi masalahoyi билетои вазварату барои муҳоҷирое ки билеторо чикор мекунанд, чихе вазварат мегиранд, чикор мекунанд, пулошон дар комментария нависед. мо билет харидем бо вазварат, через посадка буд билетои мо бо вазварат чикардем. ҳозир дар аэропорт Пулково ҳастем. хеле дунё тинҷӣ шудагай, самолетҳо ҳастанд, нестанд, не ҳастанд, ҳама чиз ҳаст. рейсҳо камтар, машкор касодиам, рейсҳо камтар чишидагай, задешка шидагай. оид ба масъалаҳои дунё нооромтаракай камтар нашуд. касали беморӣ COVID-19 хеле тинҷӣ шудагай. мо дигар шаҳрҳои Россия харида рафтодем. мо дар Вагнер аэропорт Пулково. Оформление багажа на рейс авиакомпании S7 Airlines 6378. Зарегистрирован пассажир пройти коридор посол 11, посол 14. Маска мепушам, намепушам. чиҳо мумкин аст дар турниз самолёт боло дар телевизор нишон мекунад. Чинамото рейсо Париса. номерои телефони аэропорт. мо билет гирифта будем. Пулково, Стамбул, душанбе 19000. мо билетмон рейсмон отменӣ шуд. дуюм числада монда. анаку Пулково прамои душанбе 15000. 3000 здачимон додам.
contact airline office for further information. номерои телефони аэропорт касе хоҳиш дорад занг мезанад ҳамин номеро гап мезанад билетро 15800 чанд сумда билети мо 18800 чанд сум буд гирем 19000 анаку мо додиам пул сдачи монат 3160 рубл да прямой Таджикистон, значит, билет самолет. $15800 рубл. باقی در امان الله باشه، خدا نگهدارتان باشه، هر خیل آفت های آخر زمان در پناه خودش نگه بدارتان. aeroport پول کن